салому алайкум дӯстдорони инглишкада. умедворам ки тансеҳату бардам ва саломат ҳастед. чӣ хеле ки медонед, мо дар барномаи нав қарор дорем. ин барномаи нав чанд вақт боз дар нақша буд ва инчунин подписчикҳо ҳам хоҳиш намуданд ки дар ҳамин мавзӯъ якчанд видеоҳо омода бошад. бинобар ин акнун насиб будааст ин барномаро шурӯъ намудем. ин барномаи нав phrasal verb ном дошта, ба забони тоҷикиамон онро феъли таркибӣ мегӯем. феъли таркибӣ яъне аз ду қисмат иборат аст. якум, ягон феъли кӯтоҳ ба мисли come, go, take, get ва ғайра, ва қисмати дуюм аз ягон пешояндҳо ба мисли up, down, off, in ва ғайра, яъне ҳамроҳ омадани ягон феъл ҳамроҳи ягон пешоянд. масалан, феъли to take ба маънои гирифтан меояд, аммо онро ҳамроҳи пешоянди off, take off, take off бубинем, маънояш тамоман дигар мешавад. take off ин ба маънои парвоз кардани ҳавопаймо меояд. ногуфта намонад ки феълҳои таркибӣ маъноҳои хеле бисёр доранд. мо дар ин видео танҳо маъноҳои серкорбурди онҳоро шарҳ хоҳем дод. соҳибони забон дар муоширатҳои рӯзона аз ин phrasal verbҳо хеле васеъ истифода мебаранд. бинобар ин мо бояд бо ин феълҳои таркибӣ ошно бошем, то ки суханони онҳоро фаҳмем. роҳҳои аз ҳама осони аз худ кардани феълҳои таркибӣ ин дар дохили диалогу, тексту, матну ва ғайра аст. вақти худро талаф надода ба омӯхтани онҳо аз рӯи лист шурӯъ накунед. инҷо якчанд нуқтаи оиди phrasal verbро гуфта баъд мавзӯъро шурӯъ мекунем. бисёри phrasal verbҳо синонимҳои ғайри феъли таркибии худро доранд. барои мисол, give up smoking. give up ин феъли таркибист, яъне ки phrasal verb, ва синоними он quit smoking ё ки stop smoking, яъне сигаркаширо бас кардан. мисоли дуюми мо fill in the form. fill in the form. феъли таркибии мо инҷо fill in мебошад, яъне пур кардан. complete the form. complete the form. ин синоними ғайри феъли таркибии fill in мебошад. баъзе феълҳои таркибӣ метавонанд ҳам ҷудогона, ки онро ба англисӣ separable, ва ҳам ғайри ҷудогона, inseparable бошанд, ва баъзеи онҳо тамоман ҷудогона истифода бурда намешаванд. айни ҳол дар ин бора танҳо ҳаминро донед кифоя. барои мисол, you should give up this job. you should give up this job. инҷо phrasal verb мо give up мебошад ва инро мо метавонем ҷудогона истифода барем. масалан, you should give this job up. you should give this job up. мисол яке аз ҳолатҳои ҷудогона истифода шудани онҳо ин аст ки агар пуркунанда бо ҷонишин иваз карда шавад, дар ин ҳолат ҳам ҷонишин дар байни ҳарду қисмат меояд. should I give up this job? should I give up this job? yes, you should give it up. yes, you should give it up. not give up it. якчанд феълҳои таркибӣ ҳаст ки онҳоро ҷудогона истифода кардан мумкин нест. масалан, I come across the book by chance. I come across the book by chance. not I come the book across by chance. хуб, биёед акнун 4 phrasal verb-и пуркорбудро дар дохили ҷумла ёфта шарҳ медиҳем. хуб, якум феъли таркибии мо ин turn down. turn down мебошад, ки маънои якуми он рад кардан, ки синоними он reject. reject. how could you turn down such a fantastic job? how could you turn down such a fantastic job? шумо чӣ хел метавонед чунин кори олиҷанобро рад кунед? Madina has already turned him down. Madina has already turned him down.
مدینه الکای او را رد کرد. یعنی پیشنهادی اویل دورشوی را رد کرد. I'm not going to turn down an invitation to go to New York. I'm not going to turn down an invitation to go to New York. من دعوتنامه به نیویورک رفتن را نخواهم رد کرد. دویو معنایش پست کردن، کم کردن، یعنی که آواز، صدا، حرارت گرمی و غیره. Reduce the volume, heat, etc. Can you turn the TV down? I am trying to work. Can you turn the TV down? I am trying to work. آیا می توانید آینه نیلگون را پست کنید؟ من کار کرده ایستادم. جمله دیگر. Could you turn down the sound a bit? It's really loud. Could you turn down the sound a bit? It's really loud. آیا می توانید صدا را کمی پست کنید؟ خیلی بلند است. فعل ترکیبی ما این speak up. Speak up معنایش بلندتر گپ زدن. Talk more loudly. Could you speak up? We can't hear at the back. Could you speak up? We can't hear at the back. آیا می توانید بلندتر گپ زنید؟ شما رو در قفا شنیده نمی توانم. جمله دیگر. Stop muttering and speak up. Stop muttering and speak up. زیر لب سخن گفتن را بس کرده بلند گپ زنید. فعل ترکیبی دیگری ما look up to. Look up to یعنی که حرمت کردن، احترام کردن. Respect. Respect. I really look up to your dad. I really look up to your dad. من پدر شما رو خیلی احترام میکنم. He's always looked up to my older brother. He's always looked up to my older brother. او همیشه برادر کلانی مرا احترام میکرد. فعل ترکیبی چهارم و آخرین ما come about. Come about این به معنای رخ دادن که سینونیمش happen. Happen. Can you tell me how the accident came about? Can you tell me how the accident came about? به من گفته می توانید که حادثه چگونه رخ داد؟ She was late again, but I'm not sure how it came about this time. She was late again, but I'm not sure how it came about this time. او باز دیر کرد، اما نمیدونم که این دفعه چگونه رخ داد. How did such a confused situation come about? How did such a confusing situation come about? چگونه چنین یک وضعیتی آشفته رخ داد؟ خوب تماشابینان عزیز، ویدیوی ما اینجا به آخر میرسد. اگر ویدیو برای شما مفید بود پس پخش کردن لایک را دریغ ندارید. باقی سلامت باشید.